Ассалому алейкум бинандаҳои азизу арҷманд, таваҷҷӯҳ намоед ба барномаи иттилооти ахбор ки аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. нерӯгоҳи барқи обии Роғун омили муҳимтарини рушду тараққиёти минбаъдаи Тоҷикистон ва зиндагии осудаи мардуми он ба ҳисоб меравад. Мас аз ҳамин лиҳоз ҳукумати мамлакат Роғунро иншооти сарнависсоз ва сохтмони бузурги аср эълон карда корҳои бунёди онро бо ҷалби ширкатҳои ватаниву хориҷӣ ва мутахассисони соҳибтаҷриба ба роҳ монд. Инак рӯзи 9 сентябри соли равон агрегати дуюми нерӯгоҳ дар вазъияти тантанавӣ ба кор дароварда мешавад ва бо ҳамин ба иқтидори умумии энергетикии мамлакат боз қувваи бузурги ин кохи нури Тоҷикистон зам хоҳад шуд. Гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. Роғун шоҳкории беназири асри 21 ва кохи бузурги нуругармӣ. Бунёди ин нерӯгоҳ аз ҷумлаи тасмимгириҳои сарнавиштсозе буд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо камоли ҷасорату хиратмандӣ ва бо такя ба азму иродати мардуми Тоҷикистон ба он иқдом намуданд. Ин ҳам дар ҳоле буд ки то давраи соҳибистиқлолӣ бо истифода аз иқтидори бузурги иқтисодӣ ин сохтмони оламшумул оғоз гардидаву нотамом монд. Имрӯз корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи мазкур дар ду баст, яъне шабонарӯзӣ идома дорад ва дар рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 9 сентябри соли равон агрегати дуюми ин иншооти азими гидроэнергетикӣ ба кор дароварда мешавад. Дар ҳақиқат оғози кори агрегати дуюми нерӯгоҳи барқи обии Роғун барои тамоми сокинони Тоҷикистон санаи фаромӯшнашаванда ва рӯзи таърихӣ хоҳад буд. Бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо талошҳову тадбирҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва пеш аз ҳама ҷидду ҷаҳд ва сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даврони соҳибистиқлолӣ бо мақсади мусоидат ба рушди устувор ва таъмини зиндагии шоистаи мардум роҳандозӣ карда шудааст. Лозим ба таъкиди хос аст ки бо назардошти аҳамияти ниҳоят муҳим доштани нерӯгоҳ аз аввал то ба имрӯз назорати сифати корҳо зери таваҷҷӯҳи доимии мутахассисони соҳа қарор дошта, пайваста масъулияи сохтмонӣ ва корҳои анҷомёфта аз ташхиси ҳамаҷониба гузаронида мешаванд. Айни замон коргарону мутахассисон дар тамоми қитъаҳои зеризаминӣ ва рӯизаминии нерӯгоҳ аз қабили Сарбанд, баромадгоҳи нақби сохтмонии рақами 3, нақби сохтмонии қабати 4, конҳои захираи сангу шағал, нақбҳои нақлиётию ҳавокаш ва дигар иншооти асосию ёрирасон бо дарки баланди масъулият банди кор буда дар бунёди ин кохи муҳташами нур ки ҳаёту мамоти мардуми Тоҷикистон дониста мешавад саҳми арзандаи худро мегузоранд. Феълан чун дигар қитъаҳои сохтмонӣ дар бунёди сарбанди нерӯгоҳи Роғун мутахассисони соҳибтаҷриба ҷалб шуда, ҳамаи онҳо ин шабу рӯз барои сари вақт ва бо сифати баланд ба анҷом расонидани корҳо дар ин қисмати муҳиму асосии ин иншооти азим камари ҳиммат бастаанд. Вусъати корҳо дар самти тоза намудан ва пайвастани сарбанди поёнӣ ба қисмати рост ба мушоҳида расида корзори Роғун шабонарӯзӣ аст. Корҳои сохтмонӣ дар нақби сохтмонии қабати 4 низ тибқи лоиҳа дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда. Ширкатҳои сохтмонии ватанию хориҷӣ асосан корҳои заминӣ, ҳафорӣ ва арматурбандиро бо сифати баланд ба анҷом мерасонанд. Бунёди ин иншооти азими аср қадамест ки роҳи Тоҷикистонро барои пиёда сохтани ҳадафҳои дар пеш гузошта, дастрасии комил ба истиқлолияти энергетикӣ, рушди бесобиқаи соҳаҳои гуногун ва таъмини зиндагии шоиста ҳамвор месозад. Зеро нерӯгоҳи барқи обии Роғун пуриқтидортарин иншооти энергетикӣ дар мамлакат ба шумор рафта, илова бар ин бузургтарин иншоот барои истеҳсоли нерӯи барқи аз ҷиҳати экологӣ тоза аз ҳисоби манбаъҳои барқароршавандаи энергия ва омили таъмини рушди устувори Тоҷикистон мебошад. Албатта баъди ба кор даромадани агрегати дуюми ин иншоот ба иқтидори умумии энергетикии мамлакат боз қувваи бузурги кохи нури Тоҷикистон зам хоҳад шуд. Воқеан ҳам Роғун калиди муваффақиятҳои беназири мардуми Тоҷикистон дар асрҳои оянда хоҳад шуд, зеро бо таваҷҷӯҳ ба ҳадафҳои стратегии давлат ки саноатикунонӣ бо суръат яке аз онҳост, нерӯи барқ муҳаррики асосӣ ё гардонандаи муҳимтарини иқтисодиёту иҷтимоиёт ба ҳисоб меравад. дар доираи таҷлил аз ҷашни 28-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Явон бо истифода аз шароиту имконоти мавҷуда роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ гардиданд. таи чанд рӯзи охир 3 километр роҳи маҳаллӣ дар ҷамоати деҳоти Даҳна монфарш карда шуд. гузориши хабарнигорони мо.
10 километр роҳҳои маҳаллӣ дар ҳудуди ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи Ёвон дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мунфаршу навсозӣ гардида мушкилоти чандинсолаи рафтуомади сокинон ба тадриҷ бартараф мегардад. Дар навсозии роҳҳои маҳаллии ҷамоати деҳоти Даҳана соҳибкорон ва сокинон ташаббускорӣ нишон дода, дар ин самт бо дарки баланди масъулият фаъолона саҳм мегузоранд. 6 километр роҳи маҳаллии деҳоти Даҳана бо саҳми соҳибкор Баҳриддин Ҷурахонов мунфарж карда мешавад, ки то имрӯз дар бештар аз 3 километр корҳо ба анҷом расидааст. имрӯзҳо дар ҳудуди ноҳияи Ёвон аз он ҷумла дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Даҳана корҳои ободонию бунёдкорӣ рафта истодааст. хусусан дар деҳаи Даҳана аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ деҳаи Даҳана мунфарж карда шудааст. худи дохили деҳаи Даҳана 8.5 километр роҳи байни кӯчаҳоро ташкил мекунад. ҳоло бошад қариб зиёда аз 3 километр роҳҳои байни кӯчаҳои деҳа мунфарж карда шуда истодааст. оянда албатта ин иқдоми пешгирифтаи соҳибкорро дигар соҳибкорони ҳудуди ҷамоати деҳоти Даҳана сармашқи кори худ намуда барои ободонӣ саҳми худро мегузоранд. ҳамзамон раванди навсозии роҳҳои маҳаллӣ бо истифодаи техникаҳои муосири роҳсозӣ вусъат ёфта дар амалӣ кардани ин иқдоми созандагӣ хурду бузурги деҳаҳо ширкат доранд. раванди бо суръати корҳои созандагӣ дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон имкон фароҳам овард, ки даҳон нафар сокинон бо ҷойи кор таъмин гардида, инфраструктураи зарурӣ дар деҳоти он ба таври шоиста тараққӣ намояд. навсозии роҳҳои маҳаллӣ, сохтмони марказҳои хизматрасонӣ ва дигар иншооти муҳим худ далели рушду тараққиёти шаҳраку деҳот буда, бо ин роҳ барои сокинон шароити арзандаи кору хизматрасонӣ фароҳам оварда мешавад. соҳибкорони вилояти Хатлон дар вусъати корҳои ободонӣ дар сатҳи маҳаллу деҳот ҳиссаи арзанда мегузоранд. бунёди роҳ дар маҳаллаи маданияти шаҳри Бохтар ва ҷамоати деҳоти Бӯстонқалъаи ноҳияи Кушониён дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ маҳз бо ҳиммати шахсони ободкор ба сомон расонда шуд. Маҳмадшариф Саъдуллоев ба ҷои сафари такрории ҳаҷ қариб 1 километр роҳҳои ду маҳалларо мунфарж намуд. гузориши Абдурозиқи Азиз ва Зубайдуллои Қодир аз вилояти Хатлон. бунёди роҳ дар кӯчаи ба номи Шамсиддин Ҳаитфи маҳаллаи маданияти шаҳри Бухтар аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Маҳмадшариф Саъдуллоев амалӣ карда шуд. корҳои ободониву созандагӣ махсусан дар сатҳи маҳаллу деҳоти вилояти Хатлон рӯз то рӯз вусъат ёфта, сокинон ва соҳибкорони ободкор моҳияти ин тадбири муҳимро хеле хуб дарк карданд ва кӯшиш мекунанд, ки дар заминаи дастуру ҳидоятҳои ҳукумати ҷумҳурӣ қабл аз ҳама дар ободу зебо гардонидани макони зисти хеш ҳиссаи сазовор гузоранд. роҳҳои кӯчаи ба номи Шамсиддин Ҳаитов дар шаҳри Бухтар солҳо боз ба таъмири асосӣ ниёз дошт. акнун бо ҳиммати баланди соҳибкор ин кӯча аз кӯчаҳои намунавии маркази вилоят хоҳад шуд. роҳи мазкур аз тарафи соҳибкори сафоатпеша Саъдуллоев Маҳмадшариф асфалтпӯш карда шудааст. дарозии роҳи мазкур 300 метрро ташкил дода, бараш 6 метр мебошад. ният дорем дигар кӯчаҳоро низ асфалтпӯш кунем. идораи роҳсозии шаҳри Бухтар дар анҷоми корҳои сохтусози роҳ кӯмак расонида, онҳоро бо техникаҳои муқтадири роҳсозӣ таъмину дастгирӣ карданд. тавре маълум шуд, дар масофаи бештар аз 300 метр чунин роҳи зебову замонавӣ бунёд гардид. ба наздикӣ дар ҳамин маҳалла корҳои равшаннамоии кӯчаҳо ба анҷом расонида шуда буд. ба ҳамин тартиб ният доранд, ки дар заминаи рушди деҳот кӯчаҳои мушкилгузар ва дорои роҳҳои фарсудаву валангорро таҷдиду азнавсозӣ намоянд. дар ин маҳалла бештар аз 500 оила зиндагӣ мекунад. кулли сокинони кӯчаи мазкур барои чунин иқдомҳои созанда ба соҳибкори ватанӣ ва қабл аз ҳама ба ҳукумати мамлакат изҳори сипосгузорӣ мекарданд. роҳ дар масофаи мазкур бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои талаботи стандарт бунёд карда шуд. ба ҳамин тартиб соҳибкор Маҳмадшариф Саъдуллоев дар ҷамоати деҳоти Бӯстонқалъаи ноҳияи Кушониён низ чунин корҳои ободониро ба анҷом расониданд. шахсони ободкор дархосту муроҷиати ҳамдеҳагонро ба инобат гирифта, маблағҳои барои сафари ҳаҷ ҷудо кардаи хешро дар чунин тасмими неку созанда сарф намуданд.
аз тарафи соҳибкори ватанӣ Маҳмадшариф Саъдуллоев дар ҷамоати деҳоти Бӯстонқалъа зиёда аз 300 метр асфалтпӯш карда шуд. Соҳибкори ватанӣ дар оянда ният дорад ки дар ҳамин роҳи ҷамоати деҳоти Бӯстонқалъаи ноҳияи Кӯшониён дар ду тарафи роҳ ҷӯйборҳои бетонӣ ва чарғонкунии ҳамин кӯчаро ба анҷом расонад. кори чунин шахсони ҳиматбаланд воқеан ҳам намунаи омӯзиш ва ибрати дигар нафарон буда метавонад ки воқеан ҳам ба ҷои сафарҳои ба такрори зиёрати ҳаҷ чунин амалҳои шоистаро ба анҷом расонанд. маҳз анҷоми чунин амалҳои хайр имкон фароҳам меорад ки дар дурдастарин деҳоти вилояти Хатлон инфраструктури маҳал фароҳам биёяд ва сатҳи зиндагии мардум аз пештара дида беҳтару хубтар гардад. Абдурозиқи Азиз, Убайдуллои Қодир, вилояти Хатлон, Ахбор. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ дар рӯзҳои таҷдил аз ҷашни 28-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақшачорабинӣ 30 иншооти нав мавриди истифода қарор дода мешавад. аз ҷумлаи иншооти зикршуда дар ду ҷамоати деҳоти ноҳия 10 иншоот ба истифода дода шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ вилояти Хатлон бахшида ба истиқболи ҷашни 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади дастрасӣ ба тухмиҳои хушсифати зироатҳои кишоварзӣ ва нуриҳои минералӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд мағозаи агросервис сохта мавриди истифода қарор дода шуд. барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ, риояи технологияи кишту парвариш ва мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон дар мағозаи мазкур дар баробари тухмии тамоми номгӯи зироатҳо, нуриҳои минералию заҳрхимикатҳо ҳамчунин дастурамалҳо низ ба кишоварзон пешниҳод карда мешавад. дар ноҳия аз 30 иншооти ба нақша гирифта шуда дар ин рӯз дар назди мактаби бачагонаи санъат синфхонаи рассомӣ ба истифода дода шуд ки дар он айни ҳол 10 нафар наврасону ҷавонони шавқманд ба омӯзиши санъати рассомӣ ҷалб гардидааст. барои беҳтар намудани сифати таъминоти нерӯи барқ ва кам кардани сарборӣ аз шумули иншооти дигари ҷашнӣ дар яке аз кӯчаҳои маркази ноҳия ва деҳаи мервари болои ҷамоати деҳоти Чӯбек аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқ ва соҳибкорони маҳаллӣ 2 адад зеристгоҳи нав насб ва хатҳои барқӣ кашида шуданд. дар ин деҳоти ноҳия бо иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ як пули пиёдагард бо дарозии 12 метр ба истифода дода шуд ки минбаъд тавассути он масофаи рафтомади сокинон қариб 5 километр наздик мегардад. дар ҷамоати деҳоти панҷруди ноҳия низ дар доираи вусъати корҳои созандагиву бунёдкорӣ барои фароҳам овардани шароит бо саҳми соҳибкорон 2 адад мағозаи фурӯши молҳои ниёзи мардум ба истифода дода шуд. дар асоси нақша чорабинии мақомоти иҷроии маҳаллӣ ва ҳокимияти давлатӣ дар рӯзҳои таҷлил аз санаи 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия бояд боз 20 иншооти дигар мавриди истифода қарор дода шавад. барои таъмини талаботи аҳолӣ бо маводи ғизоӣ аз худкунии озуқаворӣ афзуда намудани маҳсулоти содиротӣ тибқи нишондоди паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии мамлакат аз худкунии заминҳои нав вусъат бахшида шуда заминҳои бекорхобидаву холимонда барқарор ва майдонҳои заминҳои корам бояд зиёд карда шавад. гузориши ҳамкорони мо. дар шароити афзоиши талаботи аҳолӣ ба маводи ғизоӣ ва бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ дар баробари истифодаи пурсамари заминҳои корами мавҷуда аз худкунии заминҳои нав ва ба гардиши кишоварзӣ баргардондани заминҳои боиру холимонда аз потенсиалу имкониятҳои афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзист. аз худкунии заминҳои нав ба истифодаи дубора даровардани заминҳои холимонда аз вазифаҳои муҳим маҳсуб меёбанд. дар ин ҷода дар вилояти Суғд тадбирҳои калонҳаҷм амалӣ мешаванд. бо иқдому дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғози шодоб намудану аз худкунии заминҳои солҳо бекорхобидаи дашти Қизилӣ шаҳодати ин аст. ин мавзеъ ки номи Зарнисоро гирифтааст воқеан макони истеҳсоли меваҳои шаҳдбор, зироат, сабзавоту полезиҳо мегардад. дар заминҳои обёригардидаи мансуби ноҳияи Деваштиш дар деҳоти Яхтан хоҷигиҳои нави деҳқонӣ таъсис ёфта файзи ин заминҳо омили фаровонию даромаднокист. заминҳои нав дар як қатор мавзеъҳои дигари вилоят дар шаҳри Конибодом 300 гектар, дар ноҳияи Кӯҳистони Масчоҳ 250 гектар, дар ноҳияи Ашт 150 гектар макони истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ гардиданд. кумитаи идораи замини вилояти Суғд барои ба гардиши кишоварзӣ баргардондани заминҳои боир партов тадбирҳоро амалӣ менамояд. дар шаҳр ноҳияи вилоят ҳамагӣ 6100 гектар заминҳои боир, аз он 3700 гектар заминҳои боири обӣ мавҷуд мебошад ки аз тарафи мутахассисони шаҳру ноҳияи вилоят давр ин давра зиёда аз 700 гектар заминҳои боир ҳасд карда шуданд ки ин миқдор дар шаҳру ноҳияҳои Ашт,
маччо, спитамин ва зафаробод масоити бештарро ташкил медиҳад. дар мавзеъҳои ҳафтепаю апони поён, дӯстии ноҳии ашт, навбаҳору умари хаёми ноҳии масчо, ҷомии равшан ва 40 солагии дилварзини ноҳии зафаробод, навободу рухакии ноҳияҳои ҷаббор расулов бобоҷон ғафуров, уясу зарнисори шаҳри истаравшан бо таъмири пойгоҳҳои обкашӣ, барқарор кардани шабакаҳои обрасонӣ, кофтани чоҳҳои амудӣ, заминҳо аз нав обёрӣ карда шудаанд. корҳои назоратии нозирони давлатӣ, истифода ва ҳифзи замин дар самти ба гардиши кишоварзӣ баргардондани заминҳои партову холимонда, ошкор намудани вайронкунии қонунгузории замин баҳри истифодаи оқилонаю пурсамари замин равона гардиданд. ҳамчунин дар ин давра 1100 гектар заминҳои холимонда ба гардиши кишоварзӣ ворид гардиданд. дар мавзеи болои канали калони фарғонии шаҳри Конибодом дар ду марҳила дар натиҷаи аз навсозии 2 адад агрегати обкашии пойгоҳи Маҳрам-2, барқарору навкунии 1.4 километр хати обрасонии қубурҳои қутрашон 800 мм бо хои хушкида барқарор карда шуданд. дар ин мавзеъ 500 гектар заминҳои бекорхобида мавҷуд буд ки солҳои 90 боғ буд. боғ бунёд карда шуда буд, аз сабаби нарасидани об хушкидагӣ буд ҳамаш. дар натиҷаи барқарор кардани пойгоҳи обкашии Маҳрам-2 дар мавсими солҳои 2017-18 зиёда аз 100 гектар боғ бунёд карда шуд. дар соли 2018-19 қариб 300 гектар боз боғ бунёд карда барқарор карда шуд. боғи нав бо иқдому маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, заминҳои мавзеи теппаи Рухак дар ҳудуди ноҳияҳои Бобоҷон Ғафурову Ҷаббор Расулов ба гардиши кишоварзӣ баргардонда мешаванд. давоми 4 сол 5 сол боз аз ҳисоби кам будани об истифодаи замин бисёр душвор буд. об бисёр нағз ҳозир. зироатҳо ҳамаш дида истодед, маккаи ҳаст, лӯблогиҳо ҳаст, сабзавот ҳаст, ҳамаш гуфтаам ки дараҷаи олӣ. ояндаи наздик мавзеи Рухак бо истифодаи беш аз 700 гектар замин макони истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ мегардад. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. хайр, тансияту хонобод бошед.